дар коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд ба номи Юсуфхон Исоқӣ бо иқдоми факултети кори момодоягӣ конфронси илмӣ-адабӣ таҳти унвони Наврӯз пайвандгари дилҳо ва фарҳангҳо аз ҷониби факултети кори момодоягӣ ташкил ва баргузор гардид. нахуст ҷонишин директор оид ба корҳои тарбиявии муассиса мухбира ҷурабоева конфронсро ҳусни оғоз бахшида аз ҷумла афзуд ки Наврӯз тарғибгари арзишҳои неки мардумони ҳавзаи Наврӯз буда инсонҳоро ба сулҳу ҳамбастагӣ, таҳаммулгароӣ ва ҳамзистӣ раҳнаму месозад. дар қатори ҷашнҳои миллии мардумӣ ҷашни Наврӯзи аҷам миёни мардуми тоҷик ва тоҷикистониён мақоми хосаро пайдо кард. насли ҷавонони даврони нав аз ин падидаҳои умедбахш орзую умедҳои зиёд доранд, зеро зинда ва ҷовидон мондани анъанаи ниёгон бақои ҳастии миллатро нишон медиҳад. зеворой бобоева сармутахассиси шӯъбаи таблиғот ва иттилооти кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғ баромад намуда таъкид дошт ки ҳар сол бо омадани Наврӯз табиат аз нав эҳё мешавад, сардӣ бартараф мешавад, дарахтон гул мекунанд ва ҳаво гарм мешавад. Наврӯз чун ҷашни талқингари дӯстию бародарӣ, ҳамдилию ҳамбастагӣ, сулҳу оштӣ, оғози соли нави офтобӣ ҳанӯз чанд ҳазор сол пеш қудрату тавоноии ҷаҳонӣ пайдо карда буд. дар ҷараёни кори конфронс омӯзгорони кафедраи забонҳои хориҷӣ рухшонахон эргашт ва дар мавзӯи Наврӯз ҷашни миллии тоҷикон Маҳбуба Ашрафбоева таҳти унвони Наврӯз шукуфоии ҳаёт, зебоии табиат ва неъмати саломатӣ ва Шаҳлохон Угланова дар мавзӯи таҷлили Наврӯз дар кишварҳои гуногуни ҷаҳон бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ маърузаҳои илмӣ намуданд. бояд гуфт ки маншаъ ва замони пайдоиши Наврӯз ба дурустӣ маълум нест, аммо ин ҷашн таърихи зиёда аз 3000 сола дорад ва кӯҳантарин оини миллӣ дар ҷаҳон ба шумор меравад. Навруз – это не просто праздник весеннего равноденствия, это символ обновления природы и человека. Это полноценный комплекс профилактических мер от экологической гигиены до уникальной диетотерапии. In Tajikistan, Nowruz is one of the most important and national holidays too. People cleanse their home, prepare traditional dishes and wear beautiful national clothes. барномаи фарҳангии наврӯзӣ бо иҷрои сунъатҳои миллӣ табъи ҳозиринро болида намуд. Зебои ман ватан, зебои ман